салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия фаҳмонд, ки гузоштани муҳрҳои қалбакӣ дар шиноснома чӣ паёмад дорад, яъне печатҳои қалбакӣ. иброҳим аҳмадов, сухангӯи намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия муроҷиат кардааст, ки дар он аз муҳоҷирон даъват карда мешавад дар шиносномаҳояшон муҳрҳои қалбакӣ убури марз нагузоранд. бино ба гуфтаи иброҳим аҳмадов, мувофиқ қонунгузории федералии муҳоҷире, ки ҳадафи сафараш шахсӣ аст, бояд дар давоми ҳар 3 моҳ сарҳадро убур карда аз нав регистратсия ё ба қайд гирифта шавад. баръакси ҳол, тибқи қонун, нафаре ки ин қавонинро вайрон кардааст ё ҷарима мешавад ё аз ҳудуди кишвар ихроҷ карда мешавад. агар миёнаравон бо қасами ду дунё шуморо бовар кунонанд, ки муҳри убури сарҳадро бидуни ширкати шумо бо корти муҳоҷиратии тоза дастрас карда метавонанд, бовар накунед. шиносномаатонро надиҳед, ҳушёр додааст возраст. аҳмадов мефаҳмонад, ки убури сарҳад қоидаҳои худро дорад ва ҳар нафаре, ки аз сарҳадаш мегузарад, дар баъзаи мақомоти марзи акси электронияш сабт мегардад, ки аз шартҳои маъмулӣ мебошад. дар ин росто масъулин ҳушдор медиҳанд, ки дар акси ҳол, яъне гузоштани муҳри қалбакӣ дар шиноснома, муҳоҷирон иштирокчии амали ҷиноӣ мегарданд. мувофиқи моддаи 327 кодекси ҷиноии Федератсияи Русия, таҳия ва истифодаи ҳуҷҷатҳои қалбакӣ амали ҷиноӣ ба ҳисоб рафта аз 6 моҳ то 2 соли маҳрумият аз озодиро пешбинӣ мекунад, гуфтааст Аҳмадов. вазорат таъкид кард, ки бо ошкор шудани ҳолатҳои зиёди муҳрҳои қалбакӣ, кормандони ҳифзи ҳуқуқи Русия зимни санҷишҳо ба маҳрҳои шиноснома диққат медиҳанд ва дар ҳолати ҳузури зарурӣ ба экспертиза равон мекунанд. дар сурати ошкор шудани муҳри қалбакӣ нисбати муҳоҷир парвандаи ҷиноӣ боз карда мешавад. вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия аз шаҳрвандони Тоҷикистон даъват карда, ки мувофиқи қонуни амалкунанда фаъолият кунанд. салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта ба канали мо обуна шавед. намояндаи раёсати кор надиҳед, ба ҳеҷ кас бовар накунед ва печати, ки мегӯянд ин ҳамаш қалбакӣ аст, то худатон границаро нагузаред, қавонини муҳоҷирати Федератсияи Русия тағйироти дар комментария албатта нависед. дар бораи навгониҳои ва ба таври содда соҳиб шудан ба шаҳрвандии Русия, сардори раёсати идораи кор бо муҳоҷирон, майёри милитсия Валентина Казакова дар нишасти хабарӣ гуфт: тибқи ҷавонии ҷадид, ки 2 октябри соли 2019 дар расмӣ мегардад, муҳлати камтарин кор дар ҳудуди Русия барои гирифтани шаҳрвандӣ аз 3 сол ба 1 сол оварда мешавад. ин навгонӣ дар навбати аввал ба хориҷиён дарои маълумоти олирабт дорад. рӯйхати ихтисосии дахлдор аз ҷониби вазорати меҳнати Русия омода карда шудааст. дар ин рӯйхат пизишкону муҳандисон ва ҳам барқчиёну дигар тахассусҳо намбурда шуданд. ҳамин тавр оғоз аз 1 ноябри соли 2019 рӯйхати шаҳрвандоне, ки метавонанд бидуни гирифтани квотаи ҳукумати Федератсияи Русия соҳиби иҷозати иқомат шаванд, фарохтар мешавад. ба ин рӯйхат шаҳрвандоне ворид карда шуданд, ки дар қаламрави кишварҳои ИЖС ба сар мебаранд ва дар ҳудуди Русия маълумоти олӣ гирифтанд. ҳамин тавр хаткунандагони макотиби олӣ ва касби Русия ҳуқуқ доранд бидуни гирифтани квота соҳиби иҷозаи иқомат мешаванд, фаҳмонд Валентина Казакова. дар баробари ин иҷозаи иқомат дар Русия оғоз аз 1 ноябри соли 2019 бемуҳлат мешавад. он дар 14, 20 ва 45 солагӣ чун ивазкунии шиноснома барои шаҳрвандони Русия иваз карда хоҳад шуд.
дар баробари ин муҳлати баррасии ариза барои гирифтани иҷозаи иқомат аз 6 то 4 моҳ кам карда мешавад. номгӯи ҳуҷҷатҳо барои иҷозаи иқомат камтар шуд. ариза бари иҷозаи иқомат, шиноснома, 2 акс ва квитансия пардохти боҷи давлатӣ. ҳамчунин шаҳрвандони иҷс ки қаблан шаҳрванди иҷсро доштанд ва онҳое ки ҳам ки хешу ақрабои наздикашон дар ҳудуди Русия бар мебаранд, имкон доранд бидуни гирифтани иҷозаи муваққатии иқомат РВП соҳиби шиноснома шаванд. истисно касоне ҳастанд, ки ҳамсари шаҳрвандии Русия мебошанд. онҳо бояд аввал иҷозаи муваққатӣ ва пас аз он шиноснома гиранд. навгониҳо ҳамчунин ба шахсое ки тибқи қонун донандаи забони русӣ пазируфта шуданд рабт дорад. агар пеш чунин ашхос ба муҳлати 3 сол иҷозат қомат буд, ҳозир акнун ин иҷоза бемуҳлат хоҳад шуд. дӯстони азиз, ин бисёр видеои муҳим аст. ман боварии комил дорам, ки ба ҳамаи тоҷикҳо миллион тоҷикҳо бояд гиранд паспорти Русия, чун ин тавр ҳаст, ки будущее дар Россия ҳаст, кору фаъолият ва пенсия баланд мешавад ва ҳамаи тоҷикҳо мо метавонем дар ватанмон фиристонем ин пулҳоро. шумо чӣ фикр мекунед дар бораи ҳамин? албатта дар комментария нависед. хуб, дар амони худо бошед.